ҳамсӯҳбати мо ҳастанд. Яке аз бонуҳои бисёр машҳур ки мову шумо аллакай бо тарзи суханронияшон мешиносем, холаи Фотима. Шумо бо кадом дастовез омадед ва бо чанд шеъру ғазалу достон? бо 100 ғазал, 100 рибоҳӣ, достонҳо, хеле достон. Охир 100 китоб хундам, ҳамаи мувофиқи ҳаму низомнома, ҳамаи онҳоро айбар кардам. вақте ки шумо дар назди пешвои муаззами миллат баромад кардед, бештар кӣ хушнуд буд аз ин баромади шумо? ҳама аввал фарзандои падарам, ҳамаи оилаи худмо бисёр хушнуд шуданд. Барои чӣ ман хай бетиёрӣ рафта бибинӣ ки хай худо тафармдо ҳама гапҳоро биёфтам гуфтам. ин орзу дар дили шумо буд ки бо пешвои миллат? 100 бор кис ки орзу накунад. Дар шаби хобм хаёл намекардам ки ман ва ҷаноби олӣ ҳамсӯҳбат мешавам. саломат бошед. биёед барои онҳое ки дилбохта ҳастанд рубоӣ аз муҳаббат бихонед. дарвозӣ гӯм дар ҳавлини мо чӣ кор дорӣ ты бача, дилت мекаша мол надорӣ ты бача, ты мол биё дили мана розӣ ка иста дили беқарор дорӣ ты бача. ман аз ҳамаи одамо канали Кӯзот моро тамошо карданд, ягон дуои нағз муфтиям. як дуо диҳед барои бинандагони мо. хай барори кор, тани сиҳат, дили ҷирӣ, сарбаланд, доим сарбаланд, сирхрӯю сарбаланд бошед, тани сиҳат. ба канали Кӯзот обуна шавед. сарбаланд бошед холаи гироми қадр. ва ман дар ҷавоби суханҳои шумо баротон мегӯям ки надорам ғам бари симу зарамро ва ё сӯзи ҳама шери тарамро, валекин эй худои меҳрубонам мабар аз ман ту асло модарамро. набинад дастаконат дард модар, нагирад чеҳраи ту гард модар. агар ки шӯлаи рӯят набошад дилам аз зиндагонӣ сард модар. бигзор ки ҳамеша шӯлаи рӯи шумо ва шӯлаи рӯи модари ман ба сари фарзандон нур афшон бошад.